тобинони азиз, марҳамат, бисёриён нархи хонтахта мепурсанд. Ира бинен, тамоми намудуш ҳастай, ҳамаи размерҳош ҳастаям, хушрӯ сохтагиянд. Качестваш гарантия дора. Нархҳо аз 200 сомон сар мешава, бовар мекунен. Сохташ аҷоиботай ба қувватай духтаро, ҳамаш борои босифада, маҳсулотош ҳамаш сифатнока. Ина каседа дар корай, дархост кунен, даррава как доставкатон мекунанд. Ира бинен охи чӣ размере дар корай барои зал, барои хонаи чойхӯрӣ, ҳатман рақамое ки дар рӯи экран ҳастай нависен, муроҷиат кунен, даррава как шумода доставка мекунен. Кадом размере дар корайтона марамат нависен шуна, бо пурра маълумоти бештара аз худшон пайдо кунен. ина дӯстони азиз, хонтахтое ки айни замон дар навор мебинен, анам хел обам мепошанд, ҳеҷ чӣ намешава, бовар мекунен. Сифаташ беҳад хушрӯай, дспош российскияю, анаму почаош бошад чӯви тоза. Кадом размер, кадом ранг ё кадом рисунка дар корайтона марҳамат метавонед муроҷиат кунед. Нархошон аз 200 сомон сар мешавад, бовар кунед, нархҳои дастрасай. Рақамҳо аст дар рӯи экран, нависен. Инами хонтахтаҳо бовар мекунен, сифатҳои беҳтарин доранд, ҳамаи размерҳош ҳастай, падзаказам тайёр мекунанд. Нигоҳ кунед, нархҳо ai 200 сомон сар мешава. Ино медонен, почаҳошон чӯви тоза оригиналай, ана дспоёшон бошад, дспоёи российскияй. Чой мереза, об мереза, ино ҳеҷ намешаванд, гарантияш кати ҳеҷ намешава. Баъд медонен, хушрӯ сохтагиай, беҳад фасон, бо қувват сохтагиай. Ҳозир нигоҳ кунед, мехарӣ 1 моҳ набурда, ами почаҳош ҷудо мешавад, лекин ино бовар кунен, сифаташда гарантия метиҳанд, беҳад сифатшам хубай. Хичам анами маҳсулотое ки тайёр кардагиянд, маҳсулоташон ҳамаш хеле гуфтум российскияй, дспоёш ҳеҷ намеша, на обда бисёр вақт хеле дам мекунад, ку чой мереза, ягон чӣ мереза, болош безеб мешава. А ино боша гарантия метиҳанд шумода ки ҳеҷ намешава, 100% гарантия. Нархи беҳтарин аз 200 сомон сар мешава. Ина марамат интихоб кунен, кадом размер шумода дар корай, рисункаям падзаказ тайёр мекунен. Чӣ рисункае дар корайтона падзаказ тайёр мекунанд, доставкатон мекунанд. Марамат барои маълумоти бештар рақамое ки дар рӯи экран ҳаст нависен, даррава как доставкатон кунанд.